ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Дар як ҳамсоядеҳа барои хизмат кардан дар ҷашни наврӯзӣ омадагӣ ҳастем. иди наврӯзро ба якояки шумо муборакбод мегӯям. парвардигор дар хонаи якояки шумо тамошобинон ва кулли ҳамватанон, тоҷикони Тоҷикистон ва тоҷикони кулли ҷаҳон файзу баракат ато кунад. наврӯз муборак бошад. табиат ба нашу намо шурӯъ кардагӣ аст ва аз ҳамин рӯз иборатан то ба охири ҳамин моҳ. имрӯз сана 18 марти соли 2025 аст. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 дар деҳаҳои мухталиф моро барои наворбардорӣ даъват кардагӣ ҳастанд. куҷо ҳастанд акнун ҳамон бародароне ки мегуфтанд ки мо дастамон ба дигар деҳаҳои ҳамсоя ҳам мерасид ки зомини ризқу рӯзии ту гардем ва намегузорем ки ту наворбардорӣ кунӣ дар ҳамин ҷашну маъракаҳои деҳаҳои мухталифи ҳамсоя. ва ман аз кулли он инсонҳое ки ҷашнҳои худашон, наврӯзиҳою тӯйҳову маъракаҳои худашонро барои мо бовар карда месупоранд, як ҷаҳон ташаккур мехонам. зиндаву саломат бошед. мана имрӯз дидед, мана ҷашни наврӯзӣ рафта истодааст. наврӯз муборак. тоҷикистон ба пеш. бахилҳо таги тарма.